зана ёфта мешавад, лекин модаре не. ҳамин гап хеле дар ҷомеаи мо машҳур аст. як қисса шунидам аз як шиносам. гуфт ки акаи ман 47-48 сола аст. гуфт дар ҳамин умраш як 5-6 та гуфт зан гирифтагӣ аст. вале то ба ҳол гӯям ки хушбахтиро надидагӣ аст ва мекобад. аз ҳамаш ҷудо шудагӣ аст. якташ 3 та аст, якташ 2 та, як ҳамихе чанд та фарзанд дорад, вале ҳозир танҳо аст. ба ман пурсидам ки чӣ сабаб шуд ки вай қадар зиёд зан гирифт. гуфт вай зани якумаша духтари ҳамсоя буд, нағз дида гирифтагӣ ва вақте ки гирифт ҳамун духтар дар модарам маъқул нашуд. ба модарам гуфт зани ту намешавад, ҳам хеле бисёр ҷангу ҷанҷол шуд. гуфт ки ту маро ёфта наметонӣ, оча давлат аст, ту зана ёфта метонӣ. ва ҳамин гӯем ки акаи манам бо ҳамин фикре ки модарро ёфта намешавад, лекин занро ёфта мешавад, ай ҳамун ҷудо шуд. баъди вай чандин таи дигар мегирад, дигар ҳамун чизи ба дилаша наметавонад пайдо карда. ва ҳоли аз байн ҳамин қадар сол гузашт ва ҳоле ки танҳо аст, модарам аллакай пир шудагӣ аст, бо модарам дуруст суҳбат намекунад. нороҳат аст аз модарам ва ҳамеша мегӯяд ки ай битушид ки ман бадбахт шудам. ман ҳамун зани якума то ҳоли ҳушу ёдам дар ҳамон аст. ман ҳамуна дӯст медоштам, вале ту гуфте ки модарро ёфта наметонӣ, лекин зана ёфта метонӣ. ман бале чандин зан ёфтам, вале хушбахт набудам. барои ҳамин мардои муҳтарам фикр накунед ки шумо агар ба гапи модаро мехезед, баъзан вақт аз занҳое ки дӯст медоред, зиндагиҳои хуб доред, ҷудо мешавед, баъдаш шумо метавонед ягон зани ба дил ёфта. барои он ки ҳамдил ёфтан дар ин зиндагӣ, дар ин дунё осон нест. барои ҳамин ба ҷои ин суҳбат кунед, ба модаро фаҳмонед. ва модарои азиз, агар фарзандотонро дӯст медоред, ҳеҷ вақт ин гапро ба забон набиёред ки модарро ёфта намешаваду вале зана ёфта мешавад. бовар кунед, агар 10 занам гирад, ба дилаш дигар пайдо намекунад. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.